ҳамдиёрони азиз, салом алейкум. 19 ноябри соли 2024 мебошад. қарор дорам дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, вилояти Хатлон, деҳаи Ғалаба. Ва имрӯз мо аз хориҷи кишвар, худо ба шукр, дастрас намудем якчанд намуд дарахтҳое ки мо боғ мекунем. Як боғи намунавӣ мекунам таҳти роҳбарии ман. Худо хоҳад, боғи намунавӣ мешавад. Ин боғ мекунем. ниҳоли фундук, чормағзи фундук мана овардем. Зиёда аз 3000 дона. Мана 3000 дона. 4 намуд фундук овардем. 4 намуд фундук овардем. Мебинем кадомаш беҳтарин дар Тоҷикистон мешавад. Фундук ин як намуд чормағз аст ки бениҳоят қимат аст. Ношикастааш 60-70 сомонӣ дар бозор аст, ё ки қиматам бошад. Шикастааш 130-120 сомонӣ аст. Шикастааш. Ин фундук аст. Манам хеле упаковкаҳо овардем. Решаҳош хок дорад. Анам хеле пистоҳоро низ мебиёрем мо. Решаҳош хокдор, анам хеле нағз карда мебиёрем мо. Боз овардем. Ман ин деҳқони асил харидем бой. Овардем боз. Анҷир. 4-5 намуд анҷир овардем аз хориҷи кишвар. Бо мақсади он ки мо боғи анҷири намунавӣ кунем. Боғи анҷири намунавӣ фикр мекунам дар Тоҷикистон нест оли, надидам. Инам як 4000 дона овардем. Ана ҳаминҷо ҳамам халтои сабз анҷир аст. Овардем 2-3 намуд чормағз. Боғи намунавӣ чормағз мекунем. Худо хоҳад насиб бошад. Ана ин чормағзҳои мо. Ин чормағзҳои мо. Чормағзи Качерженка, Идеал, Чандлер. Мана якчанд намуд мекунем ки кадомаш дар қитъаи Хатлон дуруст меояд. Ва боз боғи калони малина мекунем. Ту намуд малина овардем. Малинаро номарошо фаромӯш кардам. ҳоҷи нома малина чи буд? Делнива як сорташ. Дермива? Делнива. Делнива? Атлант дуюмаш. Дуюмаш Атлант. Делнива ва Атлант. Ман ҳамешро дар ёдам намегирам. Соҳибашро пурсидем. Ино ҳамаш малина ҳастанд. Ва ана ин боз фундук аст. Дигар намудаш. Боз овардем. Инаш дигар фундук. Бо ин дар коробка аз дигар фурӯшанда харидем. Ин дигар намуд фундук. Гуфтам ки 4 намуд фундук аст. худо хоҳад насиб бошад, мо аз рафти шинондани обод намудани бунёд намудани боғ ҳам ба шумо наворҳо пешниҳод мекунем. Ва ин боғе ки мо мекунем, худо хоҳад насиб бошад, боғи намунавӣ мешавад, боғи дарсӣ мешавад, боғи ибратӣ мешавад, плантатсия мешавад дар оянда барои зиёд намудани фундук, чормағз, анҷир. ҳоҷи бародари мо мақсад дорад ки як корхонаи варенӣ мураббопазӣ монад, чунки анҷирам мураббои хуб мешавад. Барои дарахт як таҷҳизоти равғангирӣ монад, ҳалвопазӣ монад. Чормағзҳо бошад, ҳамин хел нашунамои хуб кунад, чормағзҳои калта-калта, яъне пақана-пақана. Ана ҳамдиёрони азиз, корро ободонӣ имсол ободониро мо аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ сар кардем. Ногуфта намонад ки аллакай қабули дархостҳои ман тамом шуда истояст. Ман баъд аз 2 ҳафта Туркия меравам барои овардани пиставу чормағзу, себу, шафтолу дигар ҳама чизе ки заказ мекунам. Аз одамои хоҳишманд илтимос, ҳамин шабу рӯз бо ман бироед, пешпардохт кунед ки ман бо сари баланд рафта ҳамаи ниҳолҳои беҳтарини шуморо оварда ба шумо дастрас кунам, чунки дер шуда истодааст. Аз Туркия аз ман гуфта истоданд ки биё ки дер шуд, пула биёр. барои ҳамин ман ҳам ҳарчи тезтар аз шумо илтимос мекунам, кадоми писта асосан дархост мекунад, чунки писта кам аст, биёрем тезтар. Ана ҳамдиёрони азиз, ин буд як наворчае аз саршавии кори мо. Мо бисмилло гуфта имрӯз аз мошин фуровардем. Паго ё пагои дигар дурустпас ба гумонам ки инро мо ба замин мекучонем ва наворҳои нав мегирем, ба шумо нишон медиҳем. ҳамдиёрони азиз, оиди бародари мо ҳоҷӣ як ниятҳои дуоҳои хубгӯй бошед ки ин боғи ӯ обод шавад, то ин ки Тоҷикистонро мо ҷавонмардҳо, аллакай ку ман ҷавонмард, аллакай умрамро хелашро хӯрдам рафт, шумо ҷавонмардҳо обод кунед, посбони Тоҷикистон бошед. Тоҷикистон ба пеш. ниҳолҳоро ҳатман аз ман дархост кунед. Инчунин ҳамин фундук ҳам мебиёрам.